صبح امروز سنه 10 январ дар якчанд шаҳру навоҳии дурдасти вилояти суғд боришоти барф ва сардшавии ҳарорати ҳаво ба қайд гирифта шуд. ин ҳолат дар ноҳияи айнӣ бахусус шоҳроҳи хуҷанд душанбе чаноқ низ ба назар расид. сардори бахши раёсии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ дар ноҳияи айнӣ Мирзо Шоҳиён тариқи суҳбати телефонӣ иттилоъ дод ки боришоти барф субҳи барвақт оғоз гардида то рафт шиддатнок аст. новобаста аз ин ҳоло вазъият дар шоҳроҳ мӯътадил буда ҳаракати нақлиёт аз ҳар ду самт пурра ба роҳ монда шудааст. аммо таъкид карда мешавад ки дар ҳолати зиёд шудани боришоти барф ва яхбандии роҳ эҳтимол аст ки муваққатан ҳаракат тариқи шоҳроҳ қатъ карда шавад. дар ҳудуди ноҳия аз соатаи 9 пагоҳ боришоти барф сард шуд. маводҳои зидди лағзишӣ ҳама қувваи воситаҳо дар ҳолати омодабош, дар ҳолате ки пурзур мешавад ҳолати боришоти барф حرکت نقلیات بر نقل میشه. مؤسسه مداری راههای автомобилгари ноҳия дар ҳолати омодабош қарор дорад. бино ба иттилои масъулин шабонарӯзи гузашта ё худ субҳи имрӯз ягон ҳолати фаромадани тарма ва сар задани ҳолатҳои фавқулода дар ҳудуди шоҳроҳ ба қайд гирифта нашудааст. новобаста аз ин ҳоло дар нақби Истиқлол ва шаҳристони ноҳияи айнӣ дастаи зудамали наҷотдиҳандагон аз ҳисоби бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва ширкатҳои роҳтозакунӣ дар ҳолати омодабош қарор доранд то ҳангоми зарурат саривақт барои бартараф кардани ҳолатҳои фавқулода дар шоҳроҳ кӯмак расонанд. حاضرش به حالتهای فوق‌العاده رخ دادگی نیست. همه جماعت‌های شهری که دهات در حالت ضروری حرکت نقلیات برقرار تا حالتی که اگر وضعی شود به خط کرده میشود. дар ҳамин ҳол аз раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ дар вилояти суғд иттилоъ доданд ки давоми 10 рӯзи моҳи январи соли 2023 дар ҳудуди вилоят ду ҳолати фаромадани тарма ба қайд гирифта шуд. ин ҳам дар километри 79 ва 80 шоҳроҳи душанбе хуҷандчаноқ ба амал омадааст. аммо ҳолати мазкур аз тарафи ширкатҳои роҳтозакунӣ ва дигар шахсони масъул саривақт бартараф карда шуда ҳаракати нақлиёт таъмин гардид. ҳолати он саривақт бо техникаҳои муҳандисӣ ширкати айрес тоза карда шуда роҳ бо рафтуомад таъмин карда шудааст. ҳангоми фаромадани тарма хушбахтона ягон ҳолати фавт ё садама ба қайд гирифта нашудааст. ҳоло тибқи супориши раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҳисоби кормандони раёсат дар вилояти суғд ду гурӯҳи дастаи махсуси зудамал ташкил карда шудааст. онҳо дар ноҳияҳои шаҳристон ва айнӣ ва навбатдории шабонарӯзӣ ҷалб гардида ҳамарӯза аз вазъияти шоҳроҳ ба раёсат хабар медиҳанд. ҳоло тибқи барқияи телефонии раёсии кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиъи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон инчунин маълумоти агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зистӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 10 то 14 январ дар қаламрави ҷумҳурӣ аз ҷумла вилояти суғд сардшавии ҳарорати ҳаво то 20 дараҷа дар назар аст. ҳамчунин дар ин рӯзҳо боришоти барфи пуршиддат ва яхбандии роҳҳо низ ба мушоҳида мерасад. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиъи гражданӣ дар вилояти суғд аз ҳамаи шаҳрвандон эҳтиромонда хоҳиш ба амал меояд ки пеш аз ба сафар баромадан аз вазъи роҳҳо бохабар бошанд, ба ҷамъоварии ҳезум инчунин сафар намудан ба минтақаҳои хавфнок худдорӣ намоянд. аз ронандагони нақлиётҳои мусофиркаш эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми сафар намудан ба самти душанбе восити шоҳроҳи душанбе чаноқ лавозимҳои зарурӣ аз он ҷумла занҷир ва дигар намуд лавозимотҳое ки барои техника зарур мебошад бо худ дошта бошанд. дар шаҳри хуҷанд низ пас аз нисфи рӯзӣ барф борид. мақомот махсусан идораи роҳ барои пешгирии яхбандӣ дар роҳҳои марказӣ ва ҳатто минтақавӣ чораҳои амалии худро андешида истодааст. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоъотсии Хабар.